бародаро, имрӯз яъне ки прогулкаи мо дар Лондон ба анҷом расид. Мнени Мамад чӣ гуфтанем дар бораи ҳамин? Салом алейкум братан. Ирӯз намози идона мегзарад дар Лондон, дар тамоми Лондон. Масад не территория нишон тем. Инҷа дози ҷора тайёр кардастиян барои намоз хондан. Масад даҷа машту аст, лекин намози идона додан бисёр меяку. Ҳар ҷода ҳар партиё хай тақсим кардагиян. Ди территория Колчестра. Бо центри Лондонда хилишда соати 7 сар мешад то 12 чанд та партия. Ам хели ҷо ҳар ҷода ҳар хелда масад ҷойда бошам мумкин машти калон ва мачида. Ёки дар ин хели ҷои майда боша хе полия мекунад. Ози мо далчи бо Лондон мерем, инҷа шам мебинем. Мо Лондонда мехонем. Масад успеем мекунем. 7 сар мешад то соати 12. Братва, у вас есть возможность поздравить людей с праздником. Ассаламу алейкум, мусулман бауырлар. Бүгінгі Құрбан айт қабыл болсын. Алла Тағала берекесін берсін, денсаулық берсін. Айттан айтқа аман есен жете берейік. Келесі айтқа аман есен жете берейік. Барлық мұсылмандарға тек жақсылық тілеймін. Ассаламу алейкум, братья. Айт қабыл болсын, бар жақсылық болсын, аманшылық. О, отлично. Спасибо. Салом алейкум ва рахматуллохи ва баракату. Рӯзи Иди Қурбон ба кулли марди мусалмоно муборак боша. Чӣ бугум бо? Ва ҳаматонам бародаро айно мехидам табрик мекунам рӯзи Ид қати сарбаланди тансиятии хонободӣ шитобе ки ҳама вақт дар лаботон ханда бошад. Короче бародаро салом алейкум ҳамада. Имрӯз мехоҳам гап занам дар бораи эмон беста сӯза. Хинакай. Дар бораи оне ки дар видеои пешина ма тавсия додум канали Гаюруфа ки метавонист официально шумо да виза кунад барои Америка рафтан, шутобе ки шумо роҳҳои нитора истифода набаред. Лекин дар ҳамунҷа бисёри одамо уже ҳамин чиза нито фаҳмидан. У рекламаи барои визакунии Гаюруфа қати Европа, то есть қати Англия омадан перепутат кардан. Менависонанд ки дар ҳамун фирмае ки осон визае ки одам мисол официально кор мекунад дар Америка қарор дора, ӯ кор дора, саркор дора танҳо через визаое ки закония, осонтара, на ба роҳҳои хотои сиёҳ. Бисёриёро ма дар ҳамҷа навис гап задам дар ҳамн видео ки мисол овардам ки бародаро шумо даводави беҳуда накунед, роҳҳои чорниёро мисол ҳаракат кунед камтар истифода барен ё ки истифода набаред хубтараш барое ки ҳозир айни замон безебай кинштага через роҳҳои сиёҳ. Барои ин кора ҳалли кор ман номрои бародарро дар болои экран мондам. Как раз дар ҳамин номро мезананд зангу мепурсанд дар бораи именно ҳамун роҳи сиёҳе ки ман тавсия надодум ва гуфтам дар бародар муроҷиат кунед, барои хубаш истифода баред. Яъне ки ин одам барои роҳҳои сиёҳ шумода кӯмак карда наметавонад, умуман метавонед дар бораи нанависед. Ин танҳо официални роҳҳоша, яъне ки визаои официалия, яъне ки визаои официалӣ мекунанд. Мақсад подробно буду бо присутствияни шахсчон дар оҷа ӯ визави эксперт дора. Чихема шумо да гум як целый групп кор мекунад дар ин кор. Ҳамаш официалия. Но роҳҳои сиёҳ не. Бародара мисол хитона вақтона сарф накунед ва ҳам вақтча бисёр нагиред. Дар бораи роҳҳои сиёҳ напурсен через забору пабору дигар ҷоиш ки хитон фаҳмидед. Ҳозир ма дар ҳамҷа даҷа ҳам номшам нагум ки барои ҳамҷа номша гирифтам, ма дар оҷа гуфтаистам ки ин қати муроҷиат накунед, а наоборот барои ҳам муроҷиат кунед. Баъзеҳо уже омадастанд ай намоз, якум партия, баъзе партияҳо уже нав рафтаистанд. Масҷиди калоне ки идонаи бародаро масҷиди мусалмонӣ ҳама намози ид омадагия мехонанд, мераванд. Хондагиш рафтаист, нав меомадагӣ мехондагиш омадааст. Ягон мушкилӣ нест, ягон проблема нест. Масад зану мард, хурду калон, ай любой миллат, ай любой кишвар, бе ягон проблема. Ягон кас да ягон кас кор надора, ягон кас да ягон лишни гап намезанад. Ягон кас намеяд ки дар ин ҷо мақсад ҷамъ шидиян, ягон гап мешавад, ягон чӣ мешавад. Ҳеҷ кас лишни проблема, ягон лишни чӣ намекунад. Дани дарда омаданам контрол сахт нест. Ин даруни хиди масҷидае бародаро. Дар Лондон, Англия масҷид. Нигоҳ кунем бародаро, дар инҷа китоб чӣ хел осон кардагия, инструксияш ори бигемда. Мисол ҳар як ҷой чӣ хел бояд хонда шавад. Мисол необходимая долгая мадалазим. 6 звуков. Я ҳамин алиф
алиф не айлом то мима овоза бояд шаш намуд кунад. Алиф не تلك آيات الكتاب الحكيم هدى ورحمة للمحسنين الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون ومن الناس من يشتري لهو الحديث Кай мебурая номалум, ма ҳаракат мекунам ки по очереди бурая. Якумуш буромад, ама приключение буд, дуюмуш буромад, ана и сеюм мебурая. Короче, даиҷа бисёр ҷои интереси ҳаста. Ҳама дар ин ҷое ки мо бояд чӣ мекардем, ӯзи ма видеоша шумода нишон метавам. Лондон айторш мебинем, лекин я билеташ 36 фунт. Бачаҳои мо ҳама каса розӣ нашидем будураем. Шуморо видеоша нишон метавем чӣ хеле. Ва дар ҷа прогулка мекунем вообще. Дар лафти прогулкаи мо мақсад чӣ хел раҳоқати мо мегзарем, чӣ хел ҷоҳоқати мегзарем. Албатта ки шумо прогулкаи моро чӣ хеле ки мо мебинем, ай чашми мо через камера шумо ҳам мебинем. Мороженое мехӯрем? Хай набиё ҳам ова мегирем, ҳам мороженое. Бурем? Ма мерам мегирем ё. Рафтем ду каса мерем. Хоз заодно дар рафт прогулка мефаҳмем нарх наво чӣ хеле ову по мороженое дигар. Очрат. Sorry. Короче, агар ихе мо нигоҳ кунем, чеми очрат ҳамаш то навбати моро мераса, мо лучи овну мехӯрем, рафтем. Мо лучи овну мехӯрем. ҳамаш маъқул бародаро, фақат як чизиш ӯ қадар не айхотир одам бисёр нигоҳ кунанда ҷое ки мисол ягон напитка, ягон чӣ мефурӯшанд, ёки не ҷо ягон аттраксионо, ягон чизо ба хотири одам бисёр буданд, очрат калони бадай. Мисол барои просто мугӯ ма бестим ягон об бигирем, ягон чӣ бигирем бихӯрем, слишком бисёри бад ждат мекунем ба хотири бисёр будани одам. Ҳабо шумо тасаввур кунед, слишком бисёр одам, слишкоми бад. Вақте ма фикр мекунам барои хел кишвар нормалния чӣ ба ки иҷода қариб ҳамаи намуди одам аст. Дар иҷо гуфта наметавонӣ ки кадом миллат бисёра, кадом миллат ё кадом дин бисёра. Дар иҷо ҳама аст вообще. Ҳама любой намуд одам ҳаст дар иҷо. Ва отношение нисбати ҳама як хеле. Фарқ надорад ки одам чӣ хеле. Мисол ягон кас тра ягон касои глаз хати ягон безеби бад ягон хел дигар нигоҳ намекунад ки мисол тра ранги дигарае чизи дигарае мисол фарқ надорад ҳама яке. Агар ки шуморо дарди буғум, дарди почак, дарди гурда, санги гурда, меъдаёе ки мисли ма агар харобу лоғар бошед, бухоем мисли ина яка ори гузашт ку агар ҳам хеле харобу лоғар бошед, метавонед ба ҳами ширкати шифофармо муроҷиат кунед. Доруҳои гиёҳӣ дора барои тамоми дардҳое ки ман гуфтам. Бо дигар мушкилиҳо ҳам агар дошта бошед, метавонед муроҷиат кунед. Доруҳои гиёҳие ҳамаш безарар. Рақамҳо дар болои экран фаромӯш накунед, ай номи канал гап занда то ки ба шумо скидка кунам.
дорбозӣ. ҳозир мебинем ира кӯай дасташ чӣ кор меояд. Рамоне мухлам камкам харсак бзанем, чтобы Okay, see. Thank you very much. Thank you. Thank you. I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. Охранник кошкати. Маълуме. Хайде, зато да влоги могал да време интервю, мигрем просто английски да ме да. Охранник кошкати да. бародаро озим омадем як кафе афғонӣ буда, яъне ки бародарои афғон какрас мода якта афғон аста ки мо мисол кафе омадан дар мекоҳем ки имена халял небоша, барои мо забони англисиро қадар хуб намедонем, ошибка накунем, мисол свинина нахӯрем, омадем какрас чизи афғонӣ буда, дар инҷа шаурма, бургер, ҳамаям чизо аста, мисол фастфудо, лекин раз ки афғони значит ки халял не. Озим мо заказ кардем шаурмои гӯспанди, байни гӯспанди ва мирғи нархаш разница дошт. Короче, чи гӯспандай, чи мирғияй разницаш як шаурма чанд сум буд? 6.5 фунт ба тоҷикӣ чанд сум мешавад, дар болои экран мебурояд шумода. Лекин ман ҳама вақт ҳама видео мегӯям ки вақте ки шумо нарха мешнавен 6.5 фунт яке ба тоҷикӣ мегӯям ваҳ ин қадар қимат хеле ҳисоб накунед, шумо пасаднашини зарплата ҳисоб кунед. 80 сум мешавад. Оз мебурояд ба тоҷикӣ, ба рубли, ба узбекӣ, ба қазоқӣ, ба ҳамаш мебурояд. Так что бародаро оз меёранд, мо мехӯрем, я бура баъд овардан мебинем, ку оценид мекунем какой разница байни шаурмои Тоҷикистон, Россия ёки иҷод хеле ака. Мо чандин ҷода хӯрдагем, просто видео накардем, ишта специально видео мекунем ҳами випускда. Ки омада? Чира, шумо хӯре, шумо намехӯред? 8 мо мехӯрем, гапе надорем. Мошин омада? Чанд мил пас? Чанд мил пас? Барои худи ман мерам бошам. Та дели мирай? Чӣ кунем? Короче, мошини то омада? Мошин. Накадем ба чӯрӣ маст омад. Я бор ҷабши, донадор истиши, инҷа биё, инҷа биё. Ма та гап дорам, инҷа биё. Ма та гап дорам. Ҳамин бародарои афғонанд, барое ки ку хачуна гап зам асад сложно дар Англия амхе ҷоҳои кадан. Чӣ хеле ҷада? Қинай. Не, документ дошта боши, ягон гапе надорам. Ё чӣ документ дорам? Документ напурсидем. Ё худ афғон набуди, афғон диҷа кор мекард амроишон. Коргаршон афғоне? Коргаршон асли арабо будан. Яъне ки бародари арабский, ресторан арабский, коргарошон афғоне. Тавои муфтаи буда. Хай дал шоз бо мебинем. Ай тараф ба вокзал мерем, короче. Заодно и раҳошам
ببینیم چخیل هست چخیل نیست چه خوبی داره چی مینوس داره ما همین خدرش در برادرو وایم اما سرگزه فراموش نکنم راجون سرگزه کن ما همین خدرش در برادرو چیم که مقصد ما هم قدر گشتیم در همین جوزی مسجد رفتیم همه جای چیزاش رفتیم چی اش شاد میشه اینا آدمو گذشتهسن رفتهسن یگون کس با چشم بیزیب قطع نگاه نمیکنه طرف نگاه نمیکنه نمیگه که مثلا دیگر ملتی نمیگه که نگاه میکنن با میخنده مشخنده میکنن تا کامera کرده است باشی در نشاطی مسجد اون طرف میریم برای همین ویدیو کلیم دقیقا میتونه که ایس میریم اوس میریم که برادرو ای برادرو ما را میبخشند ما در سر همه خوردن هم بچرا قرار نمیمونیم به خاطر شما اکای نورالی سلام علیکم مازش بهترین ده عجیب بود گروز مفته بخیره زورای مزاش که вообще بومب بنهایت بامزه بسیار خوب بهترین حال جناب چوتکای سوزای Yakın bu arada hayatım diye sanitlerim şahane. Seriyordum. خیلی نشاطی توش تو که ما چخیله خیلی با میگم تو نوز ما بخرم اول نه موزم خیستو دیگه короче برادرو ایوی نخیلی میبردیم مقصد یا شاورمای ده تقسیمش میکنم میبرش اکی کالونی را میدونی چی میکنی بر دست دا برش مون با میفهمی کالونیش اینا دست اینا شاورما کالونه کالونه реальный калон короче برادرو اشتیای توم اوزی اوورا میارن برادرها امروز یعنی که پروگرام ما در لندن به انجام رسید منین ما چی گفتنیم درباره همین یکمش که اشوشات میشوه آزادی سوابودا یعنی که چخیل در اینجا فرق نداره که کی کدوم ملت این همین حوزه که شما دیسین یک کامera چرخ بزن در روسی знамениті موسی لندن ما قرار داریم без разницы که کی کدوم ملت های کی چی ملت های کی در کدوم دین های نسبت یگون کس رفتار بیزیب نمیشود نسبت یگون کس بیزیب نگاه نمیکنه نیم جواز ما سیومکا کرده رفته سیم اگر یگون کس بینه های میگه دست میوردارو لیش نگاه لیش فکر یگون چی نمیکنه برای چی خاطر که این دولتی یک میلادور نیست چخیلی که روسیه را میگن که многонациональная страна لیکن در اصل نبرداره многонациональная страна همون страна است که هر نمود ناسیا بسیاره و نسبت همه رفتار خوب میکنن در اونجا خیلی نیست که در اینجا ریال هم خیلی نوازی ما گشته استیم حتی ما در چی در اومدم توالت در کار بجا نیفتم یک جا رفتم با روسیه هم شکستگی ما گفتم من توالت در کاره نمرم دادن служебный نمر کدی همو در служебный توالت رفتم در اومدم کارم بود کردم بر اومدم یگون گپ نیست با پرسیدن که جایی یگونه کشوری که در تاجیکستانم گفتند مقصد خجالت نشدم چه میدونی که تو در روسیه اگر تو بگویم ما تاجیک من نسبت چه رفتار میکنن بیش حتی هم خیلی ویدیو هست که آدمو خچونه حتی تاجیک هم نمیگن ایزو کشیده بده کم خیلی ویدیویی که ما داغستانو میگم در اینجا گفتم که جایی ما گفتم تاجیکستان короче گود вообще і приятно میدونی برای چی که همه یخیله و отношение زور نسبت دین فرق نداره در اینجا آدم کدام دین داره اتئیست و خریستانی مسلمان چه فرق نداره و نگاه کنین که آزادی را برای چی میدونن همه روز ایده ما فیرما جواب گرفتیم ما را جواب دادن
масҷид предоставит кардагиан медрӯи ҳама намозоша мехона. Касе чӣ либос дора без разница занакай мардакай ҳама ҷои чон қати рафта намозошон хондесиян. Ҳатто мардако қати гудакошон омада дуромада хондесиян. И хеле раҳ маҳкамкунии политсияи бисёр ки мусулмонон дар як ҷо ҷамъ шидан чӣ хеле айку нисбати мусулмонон дар бисёр ҷоҳо фикри безеб доранд и хеле нестай. Просто дар дари масҷид як кабинет ҳастай, ҳамҷо охраннико истодагиян, дар дуруншон фақат камераи монитор мондагӣ. Через камера просто следи касиян ки ҳамҷо ягон гап безеб нашавад. Тамом. Дига ягон чӣ лиш нест. Окей. Дига ягон гапи лишни, ягон чизи зиёдӣ нест. Ҳама озод, спокойно дуромада намозшона хондан, дуромадан омадан. Просто инами як ҳиссиёти навод шумо дидесин раҳа. Мо гап задесим, ягон кас бина ба ӯ раҳ мерава, лекин ягон кас безеб нигоҳ намекунад, ягон кас ягон фикри безеб намекунад. Ҳамин ощущение свобода ҳис мешавад, бародаро. Зурай, короче. Впечатление ма чизе ки ман гуфтанем чӣ фикр дорам, зурай. Просто ощущение зурай. Ман намедонам, хай мумкин ман дар ин ҷа агар ягон 5-6 моҳ бестам, ба мумкин фикрам дигар шава, лекин ҳозирашта то ҳамин қадар рӯза созай. Нисбати кор фикрҳои ма камтар дига шидагӣ, ман дар ин бора мегӯям ки аввал чиш дига шидагӣ буд, ҳозир чиш дига, ман иша мегӯям. Лекин нисбати худи Англия ҳозирашта ощущением аҷоиботай. Ман ҳамин як фикр дамондам брат, ҳамин тухма бародаро чӣ хел опас када бихӯрем, бирён када бихӯрем, чӣ хел намедонам.